салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи тез кор кардани дил, яъне тапиши тези дил дар ҷавонон ба шумо маълумот диҳам. Дили одами солим дар як дақиқа аз 60 то 90 маротиба тапиш мехӯрад. Агар аз 60 маротиба поён тапиш хӯрад, ин брадикардия, агар аз 90 маротиб зиёд, ин тахикардия мебошад. Имрӯз бошад маҳз дар бораи тахикардия дар кадом ҳолатҳо дида мешавад муайян мекунем. Тахикардиҳо ҷудо мешаванд ба ду намуд: синусӣ ва ғайрисинусӣ. Синусӣ ин дар ҳолати муқаррарӣ дида мешавад. Ғайрисинусӣ ин аллакай номураттабии кори дил мебошад. Тахикардияи синусӣ метавонанд шуда функсионалӣ, яъне дар одамони солим дида мешавад ва чунин тахикардияҳо ҳангоми кори ҷисмонӣ кардан, ба варзиш машғул шудан, ба ҳаяҷон омадан, тез давидан ё ин ки ба ягон ошёна баромадан пайдо мешаванд. одатан чунин тахикардияҳоро табобат намекунанд, чунки бо мурури вақт онҳо барқарор мешаванд. вале ҳаст тахикардияҳое ки новобаста аз кори ҷисмонӣ, новобаста аз он ки ба чӣ кор шумо машғул ҳастед пайдо мешаванд ва онҳо муддати тӯлонӣ вуҷуд доранд. ва сабаби чунин тахикардияҳо якчандто мебошанд. якум, ин ҳангоми камхунӣ. ҳангоми камхунӣ қариб ки ҳамаи узвҳои мо дар ҳолати напряжённой ва ё ин ки гипоксия қарор доранд. аз ин рӯ дили инсон кӯшиш мекунад ки ҳамин ҳолатҳоро барқарор кунад, яъне компенсировать кунад ва тез тапиш мехӯрад. бисёртар чунин ҳолатҳо дар ҳомиладорон низ дида мешавад, чунки дар ҳомиладорон бештар камхунӣ дида мешавад. дуюм, ҳангоме ки шахс дар ҳолати стресси сахт ва ё депрессия қарор дорад. ҳангоми стресс ғадуди болои гурдаи мо адреналин ва норадреналин ба хуни мо ҷудо мекунанд ва ин боиси он мегардад ки дили инсон тез тапиш хӯрад. сеюм, ин ҳангоми аз ҳад зиёд талаф додани хун ва ё ин ки хунравӣ аз ҳад зиёд. ин ҳолат ба ҳолати якум монанд аст, чунки аз ҳад зиёд хунравӣ ки шуд, дар организм хун кам мешавад ва аз ин рӯ тапиши дили инсон зиёд мешавад. чорум, ҳангоми нодуруст кор кардани ғадуди сипаршакл дар байни мардум ба қавли зоб ва дар тиб бошад тиреотоксикоз ном дорад. панҷум, ҳангоми бемориҳои эндокринологӣ, яъне ҳангоми вайрон шудани мубодилаи гормонҳо дар организм пайдо мешавад. инчунин тапиши тези дил ҳангоми бемориҳои зуком, яъне грипп дида мешавад. дар ин ҳолат вақте ки таби инсон баланд мешавад, яъне температураш баланд мешавад, дар он ҷо низ тапиши тези дил дида мешавад. чунки ҳангоми таби баланд вайроншавии мубодилаи электролитӣ ба вуҷуд меояд, яъне обезвоживанӣ мешавад ва дар ин ҳолат низ дили инсон тез кор мекунад. дар кадом ҳолат бояд ба духтур муроҷиат кард? одатан дар ҳама намуд тахикардияҳо як бор аз ташхис гузаштан дар кор, барои худатон аниқ кардан дар кор ки чӣ намуд тахикардия шумо доред. вале бисёртар дар он ҳолатҳое ки масалан тапиши дили шумо дар муддати рӯз якчанд маротиба зиёд мешавад, боз паст мешавад ва ё ин ки он номунтазам аст ва ё ҳангоми тапиши дил шумо нороҳатии зиёд ҳис мекунед, беқувватӣ, бемадорӣ ҳис мекунед. албатта дар ин ҳолат ба ягон интизорӣ фавран ба духтур муроҷиат кардан дар кор. мешавад ҳолатҳое ки вақте шахс ба духтур муроҷиат мекунад ва ҳангоми ташхис гузаштан аз сабти барқии дил яъне ЭКГ ягон хел проблемаҳо пайдо намекунанд. масалан ҳаст ҳолатҳое ки дар хона тапиши дили шумо тез шуд, вале шумо ба беморхона омадеду тапиши дилатон барқарор шуд. албатта дар ин ҳолат ҳангоми сабти барқии дил гузаштан ягон хел проблемаро дарёфт намекунанд. дар ин ҳолат ҳаст як намуд ташхиси дигаре ки шумо бояд гузаред ва ин ташхис холтер монитор ном дорад. холтер монитор ин кори дилро дар муддати 24 соат мебинад. маҳз дар ҳамон ҳолатҳое гузошта мешавад ки дар сабти барқии дил ягон проблемаҳо дида нашуд, вале дар асл шуморо тапиши дил безобита мекунад. ҳангоми гузоштани холтер монитор ба шумо як шабона рӯз муҳлат медиҳанд, то ки кӯшиш кунед ки ҳамон тапиши дилатон пайдо шавад ва ин аппарат сабт кунад. дар ин ҳолат чӣ намуд тахикардияе ки ҳаст, ин аппарат сабт мекунад ва вобаста ба он шуморо табобат мекунанд. дигар ташхисҳое ки барои муайян кардани тапиши дилатон шумо бояд гузаред, ин таҳлили умумии пешоб, таҳлили умумии хун, ташхиси ультразадоӣ, яъне УЗИ ғадуди сипаршакл, УЗИ гурдаҳо. баъди ҳама ин ташхисҳоро гузаштан, мувофиқи натиҷаи он духтур ба шумо табобати муайян тавсия медиҳад. умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. саломат бошед.